ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир аксия рафта истодааст дар ҳамин магазини Макон. шумо медонед ин магазин аллакай беҳад борои бо сифати хуб дорад. ҳозир як аксияи калон рафта истодааст. Метавонед омада бо нархи дастрас ҳамаи ҳамин техникое ки ма пешниҳод мекунам харидорӣ кунед. рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳасташ. шумо метавонед ба тамос биромада бо худи онҳо бо гапзанон карда пурра дар бораи аксия пурсон шавед. суроғаи магазин саршавии бозори Корвон, подвал, таххонаи парковка, таххонаи анамон парковка. биёед бинед анамин рақами 6 магазини Макон. ана бинед анамин микроволновка ҳозир 1450 сомон дар аксия пешниҳод шудагай. пеш 1750 сомон буд. чӣ хеле ки гуфтам, ин магазин ҳамаи чизошон беҳад сифати хуб дора. иҷода пилисосоям аксия рафтестай. бинед 1250 сомонаошон 1000 сомон, 900 сомон. хуласанам хеле нархҳо кати пешниҳод шудагай. беҳад нархҳои хуб кати. ана 1300 сомонаоям инчунин 1000 сомонӣ шудагай. чӣ хеле гуфтам, рақамҳои худи фурӯшанда дар рӯи экран ҳастай. бо пурратар дар бораи аксия аз худи онҳо пурсон шавед. ана микроволновкаи 1750 сомон 1450 сомон шудагай. инчунин стиралко, сушко ва дигар чизоам ҳамхе аксия рафтестай. ана бинед 10700 сомон, 8000, 7000 сомон. ина хулас беҳад аксияи хуб. ина 5500 сомон мошинаи ҷомашӯӣ ки 7000 сомон нарх дошт, ҳозир бошад 5500 сомон. бо намин нарх метавонед шумо харидорӣ кунед. инчунин телевизорҳо ҳастай. ана марҳамаи телевизорҳорам 2100 сомон, 2800 сомон, 2100 сомон шудагиай. 1300 сомон телевизор 1000 сомон шудагиай. ина бо 2300 сомона 1800 сомон. хулас бисёрай. иҷода бисёр молҳои хуба аксияда арзон кардагӣ ҳастанд. метавонед бо кадомеша нафаҳмидед аз худи соҳиби анамин дукон пурсон шавед. хулас ина бинед нархора чӣ қадар нархҳои хуб кати пешниҳод шудагӣ ҳаст. бори дигар такрор мекунам, ин магазини Макон ҷойгир аст дар бозори Корвон, саршавии бозори Корвон, парковка дар подвалош, таххонашда. хулас бо ҳамин видеои мо ҷамъ баст мешавад. хайр, то видеоҳои оянда. саломат бошед.